ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, баличкои канали ютуби Сауду ТВ, ҳама каса созен хубен. имрӯз 10 июн соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшии арзон мешава. бо диққат ҳама каса тамошо кунед ва дӯстон барои реклама муроҷиат бикунед. замин, хона, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. имрӯза навор хонаҳои арзон, квартираҳои фурӯшӣ ҳастад ки бари шумо пешкаш мекунем. 10 дона хона ҳастай, 1 то мошин ҳастай, 1 то марминай чи як чиз роӣ кардан. хулас тамошо кунед дӯстон азиз. лайкора бизанен, дар канал подписатсия кунен. баъдан нафарое ки нав блогер шиданиен, дӯстон ҳаракат карда навори моро нагирен. хоҳишай ҳаматон блогерчиҳои азиз монтаж кунен, меҳнат кунен, навор кунен дӯстон азиз. ки ҷой медирои видеои Сауду ТВ ҳай. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсият метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз. аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочна боротона занг дада роӣ кунед бародар азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстони азиз. дар ноҳияи Рӯдакӣ, Султонободда қарор дорад бародар азиз. масоҳати 8 сотих замин, 4 ҳуҷрага. хонаҳо хушрӯ, ремонтҳои созай, метавонед зиндагӣ кунед дар омада. 4 комната будааст, 8 сотиха замин. ошхона дора, кухни ошхона дора дӯстони азиз. ремонтҳо ҳам боли мени барои зиндагӣ тайёракай. мехарен, зиндагиро сар мекунед. касоне ки харидори конкретне ҳастен, фақат аз номи канали Сауду ТВ занг занен. чунки наворумона бовар кунен дӯстон, беҳад бисёр мевардоранд, рӯбардор мекунанд, як монтаж мекунанд камтарака, рақамҳои худшонаи монанда видеора сар метиҳанд. ба ҳамин хотир кадом метавон занг занен, бигӯен ки аз канали Сауду ТВ ҳай дӯстони азиз. хоб, нархи хона 240 000 сомон, ноҳияи Рӯдакӣ дар Султонобод. маромад дӯстон, худотон пурсон бошем. боз дуюмин мошини фурӯшӣ имрӯза Toyota Wish бачаи азиз. любителои Toyota Wish ҳастем ҷа. ноҳияи Калхозобод 110 000 нарх, соли баромад 2014 сол дӯстон. мошинчаи тоза, қадду қомати зур қатӣ, толка бензин, коробкаш автомат, объем 1.8 камрасход бародар азиз. утилизатсия дора, документ дора. бахши документҳо тамом шудан мега, як 4 рӯз пеш мега тамом шид. дар 100 километр 7-8 литр расход дора бензин бача азиз. алиш намешавад. толка ба сум 110 000 сомонӣ. нафарое ки мехарен, номерои дастӣ 2 та WhatsApp-и Русия гузоштем. марамат худотон боз пирсон бошен. лайкора монен. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. видеода лайк монед, дар канали мо обуна шаведон дӯстони гиромӣ. хонаи назди ҳавлигӣ, масоҳати 4 сотиха, 2 ҳуҷрага, деҳаи Навобод, ҷамоати ҷавонон, ноҳияи Файзобод. нархи сознеки, беҳтарин нарх, ҷои обод. хона ремонти зиндагира дора мега. мақсад ремонти кардагие ки зиндагӣ карда мешава. ошхонаш ҷудо ҳай. ҳавлиш кушоду барҳаво. об ҳастай. оби агародкорӣ ҳам ҳаст дӯстон, дорам. карочи бародаро, конкретно харидор бошен, агар боз савдо мешава. хоб, фикр мекунем ки алишам варианти ҳастай. маълумоти бештар занг занед. нарх 200 000 сомонӣ. аз номи канали Сауду ТВ занг занед баша азиз. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан дар шаҳри Душанбе бародар азиз.
ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати қиблаи деҳаи Курпада қарор дорад. деҳаи Курпа ҷамоати қиблаи ноҳияи рӯдакӣ шаҳри Душанбе намуда қарор дорад. 6 сотихаву 4 комната ҳай. тамошо кунем бачаҳои азиз чӣ хел зураям. хона мега обши 12 ба 3 метр бо кирпич сохта шудагӣ дорои таххона. обсвет доимӣ. харидори конкретно занг занад. яъне ки кредитам дода мешавад. 60-70% пешпардохт, боқӣ мондаша 5-6 моҳда пардохт кунем, қабул мекунем меган. ремонтҳои хушрӯ. беҳтарин ремонт дар ҷои обод. нархи ҳамин хона дӯстон 290 000 сомонай. боз арзон мешавад. худотон пурсон шед. нафарое ки кредит хоҳиш карден, Саудо ТВ навор кадак. дигар чӣ кор кунем? ҳамун лайк, ҳамун энда дар канали ман ҷошта подписия сакунем ки дер нашава бачаҳои азиз. баъдан хонаҳотона, заминотона видеонавор када партоен, ман рекламаи хушрӯ кунамда фурӯхта битам. дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм реклама мекунем. ёки пеш мерем видеош мекунем, хушрӯ када фурӯшта мегузорем бародари азиз. панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. бачакҳое ки аз ҳисор хонаи назди ҳавлигӣ хоҳиш карден, тамошо куненда чӣ хел зурай. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ масоати 3 сотиха. ина деҳа. растаи калон. дохили хонаҳо. шаҳри ҳисор дар уртабуз дар Ганҷарес қарор дорад, назди мактаб ва магазину таксиҳо. об свет дора. барои зиндагӣ тайёрай бародари азиз. маълумоти пураша метавонем бигирен. харидори конкретно боша оформим мекунем ба номаш мега. хоб 2 ҳуҷрага 3 сотиха ҳисор уртабуз Ганҷарес. нарх 215 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. фақат аз умми канали мо занг бизанед. дӯстони азиз, хонаҳотона видеонавор када роҳӣ кунед. адресҳоро пирра нависонед, реклама када фурӯша мегузоред. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. духонага квартираи фурӯшӣ дар 6 этаж масоати 60 метри квадратӣ. бачакҳое ки аз сеюм база чордумаи аэропорт хона хоҳиш карден ку, ина тамошо кунед. духонагаи фурӯшӣ дар 6 этаж масоати 60 квадрата қарор дорад дар Душанбе, сеюм база себаза чордумаи аэропорт. ремонт коробка. ҳолати коробка савдо мешавад. ҳуҷҷато шартномавӣ. нарх 430 000 сум. боз савдо мешавад. барои маълумоти бештар дар WhatsApp рақамҳои дастӣ ёки WhatsAppша мегзорем. худотон пурсон бишен. ҳолати коробка 430 000 сомонӣ. дӯстони азиз, ҳамин хона ба ҳамин нарх меарзе ёки не? шумо чӣ фикр дорен? ку як фикротона нависонем бинем ку чӣ гап мешавад. баъдан дӯстон, ҳамин наворои моро шумо чанқа мешавад ки тамошо мекунед. наворо чӣ хелай маъқул мешавад, намешавад? ягон камбудӣ боша агар бигӯен дар коммент нависен ки мо камбудиро чӣ кор кунем, ҳамакаса ҳал кунем. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дарвозаи қиматиро бинен. 6 сотих замин дора. 3 ҳуҷрага ҳай. дар шаҳри Ваҳдат Гурхурда Чаманзорда қарор дорад. ҳавли седархона. криша односкарни. бо ҳама чизи чорааш, бо магазини хӯрока дар даруни ҳавлӣ. ба холодильник. боз муомила дора. ҳуҷҷато масъалааш қарор сертификат, қарор техпаспорт, геймплан ҳастай. дӯстон, нархи хона 290 000 сомонӣ. касоне ки мехарен, ина марамат WhatsAppшон ахираш 3088 ҳозир занг бизанен, бигӯен ки ҳамин хонатона аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. баъдан дӯстон, адресҳои хонаҳоро ҳаракат карда пирра нависонда роҳӣ кунед. баъд видеонавор карда партоен чем сурати холи видео хубай. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки масоати 1.3 сотих замин. нигоҳ куненда, ҳавлии фурӯшӣ дар Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ дар Гулбутта.
11 сотиха, 4 хонага, ҳуҷату 100%, мактаб, масҷид садиқ наздикай, об свет дора, ҷош ҷои беҳтаринай, кам тарак нашуд нарх боз муомила дора. ватсапмон 9797ай, ҳами занг бизанен, иншоаллоҳ саводои соз мешава. нархи хона 630,000 сомонӣ. 630,000 да 1,3 сотиқ замин 4 хонагара метонем бихарен. худотон дӯстон пурсоншен. ҳамин лайк ҳамонен, дар канал подписатсия кунен. тикток и инстаграм дорем бо номи Саудо ТВ. гузарен хонаҳоро живои навор мекунем. маъқул боша тамошош кунем бачаи азиз. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ дӯстон. духонага квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар 7-ум этаж 57 квадрата қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Маълимода мега. иҷода як кӯча будааст, кӯчаи омӯзгоро. пушти қасри Фарҳанг. ремонт замонавӣ кардагӣ дӯстон азиз. ҳуҷҷатош ҳастай. ҷош ҷои беҳтаринай. неки нархам созай нигоҳ кунен. ҳамин Ваҳдат дар Душанбе наздикай гоқӣ. ҳамин хонае ки мисол 57 квадрата ремонти зурай, дар Душанбе ҳамин камашта 500,000 зиёдай. неки шахсият мега 390 метемаш меирава. ватсап шуна 7803 мегзорем. ахиршай занг занен, маслиҳат кунен бигирен. 7-ум этаж, духонагаи 57 квадрата, шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Маълимо, пушти қасри Фарҳанг. успед ки бачаҳоча занг бизада бара бихариш ки ягон кас мегираш. мегзарем ба 10-умин мармити фурӯшӣ. мармити фурӯшӣ ҳастай барои столовиё. 9 намуд хӯрока. тамошо кунен ака. касоне ки столови дорен ку, ина марамат бигиренаш, дар чӣ кора давом битен. қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархи ҳамин мармит бачаҳои азиз 5500 сум мегаша. 5500 сум боз муомила дора. ватсапшон ахираш 9955 да метавонед занг бизанеда маслиҳат кунед бигирӣ. аз мо фақат аз Саудо ТВ реклама карданай. аз шумо боша интихоб карда харидорӣ кардан. мо навор мекунем дӯстон. хонаҳое ки мисол шумо да маъқул нашид, ягон дӯсту бародаратон шояд хонахар боша, ҳамин канала ки Саудо ТВ-ро тавсия битен, иншоаллоҳ беҳтарин мешава. ҳам мо хурсанд, ҳам шумо хурсанд, ҳам касе ки хона мехара мефурӯша. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар ҳолати коробка дар Душанбе ҳай. анаи квартира дӯстон азиз дуҳужагай 60 квадрата ҳай. 5-ум этаж, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. фурӯшӣ дар назди бозори Корвон. иваз намешава, фақат пули зинда. нақд қабул мекунем. ҳолати коробка. перегородкаҳо кадагӣ. ништяк гуфтиам мардак. савдо мешава 280,000 сомонӣ. ва бача дар 280,000 ҳамира метонӣ бихарӣ. ина марамат дӯстон, худотон бо пурсон бишен. дар комментария нависен навор маъқул шид ё ки нашид. мо комментҳои шуморо мехонем, ба назар мегирем. аз куҷо хона дар курай? то чанд сума хона дар курай? чанд хонага дар курай? фақат нависен, комментария кунен, навори бадина тамошош кунем бачаи азиз. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната масоҳати 57 квадрата дар 5-ум этаж, ноҳияи Рӯдакӣ, бозори Сафина. духонагаи фурӯшӣ дар маркази райони Рӯдакӣ, масоҳати 57 квадрат, об свети доимӣ, бино бо канализатсияи шаҳрӣ пайваст шидагиад. дӯстон иҷозати ремонт ҳастай. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ, ки боз арзон мешавад. дӯстон маълумоти бештар шав ватсапшон 7246 да занг бизанен. дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, навори ма тамом шид. ирӯза навор ба 10 дона хона анҷом ёфт. рақамҳоро мегзорам дар аввали навор барои реклама кардан. хона, замин, мошин чизе бошад дар ватсап реклама кардан фурӯшта мегзорам, ё ки рафта пеш видео мекунем. оиди масъала дар ватсап нависен. зиндаву сарломаш бачаи азиз.